ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобинони ҳамешагии Сомонаи Авто ТВ. ирӯз 8 ноябри соли 2023 ирӯза навор беҳтарин ҷаге бачаҳо. Daewoo Lacetti дорем, Daewoo Nexi, Daewoo Matiz, ду дона Opel Astra F, Toyota Corolla, Mercedes-Benz, Hyundai Avante, VAZ 2106, замини фурӯшӣ ва дигарҳо хулоса тамошо кунед. навор дар лайкҳоро бизанед, подписатсия кунед бачаҳо. касоне ки меҳмон ҳастед, хушомадед. бардоре ки хона, мошин, замин, квартира, велосипед, аппарати, телефону компютеро дорен, хулоса чизе ки барои фурӯш дорен, метавонед равон кунед. барои реклама имо WhatsApp ҳамин рақамҳода равон кунед, мо ҳаракат мекунем рекламаш кунем бачаҳо. дар комментар нависед ба шумо аз кадом маркаи мошино лозимай, мо дар навори баъда пешниҳод мекунем бачаҳо. лайкҳоро бизанед, дар ҷо бишинед, навора тамошо кунед. эълони якум сар мешавад аз Hyundai Avante. солиш 2010 айни ҳол дар Хуҷанд қарор дорад. бо нархи 88 000 сомонӣ фурӯхта мешавад. бардор азиз, душвориш гази холияй, кузов седан, мотор 1.6 литр, коробкаш автоматика. Hyundai Avante солиш 2010, мотор, коробка ходовой, полный 100%, салон кожа, климат контрол, мультирул, хоб задни камера, полный заводской хулоса, қонуну қоидаш қатия, старт стоп, отпечатка, ягон айб нестай хулоса. касе ки мехара рақамоша мондаги охириш 43, занг занен, аввал рақамош кор мекана намекана, муайян кунем, баъд рафта харидорӣ кунем бачаҳои азиз. касоне ки Hyundai харастем, маромат бигиренш. эълони дим дӯстони азиз, мерседеси фурӯшӣ қабул кардем. ами бародар мо дар равон кардан дар ноҳияи шаҳри Туз. солиш 97 45 000 сомонӣ фурӯхта мешавад. ами рақамҳои плюси 7 Россия WhatsApp доранд. метавонед 24 соат муроҷиат кунед ё ки занг занед, бо номерошта метавонед. ҳуҷҷат дора, алиш намешавад. коробка механика, бензини холияй, газ задагӣ нестай. ҳолати мошин хулоса тоза ки хушроҳакай. касе ки мехара WhatsApp-да муроҷиат кунед. аз номи Сомонаи Авто ТВ гап занед. бардор азиз, аз номи канали мо гап занед. иншоалло шумо бо скидка мекунад бачаҳо. касоне ки лайкҳоро намонда бошед, меҳмон ҳастед, хушомадед, лайкотонро бизанед. рости 7000 8000 просмотр мегира. 400-500 та лайк ай бачаҳо. касе ки медарояд ҳамон лайки бепула бизанед, навора тамошо кунед. меҳнатҳои барои шумо ай. мошини навбатӣ арзонак дӯстони азиз, Daewoo Nexi солиш 1994 бо нархи арзони 15000 сомонӣ фурӯхта мешавад. дар Қурғон мошин қарор дорад. рақамошон рақамҳои Тоҷикистон WhatsApp дорад. тозакай мошин, фасонакай. балонои пеш 70%, қафош болимени, мақсад ҷазири бадам нестай, дар ҳолати техникиай. мотор 1.6 литр, механика, ходовой нормальниай. худотон дидестем бардор азиз, мақсад краскаво дар аму расмоша хулоса дидестем бачаҳои азиз. мошин дар Қурғон, маромат занг занед, бо худотон оиди мошин маълумоташа бигиред. нарх намош маъқул шава, агар рафта харидорӣ кунем бардор азиз. аз мо як реклама баҳри шумо, аз шумо як дона лайки бепул. замини фурӯшӣ дар ноҳияи Фархор, 3 дар хона, мақсад бетонш рехтагиай, дарунаш пур кардагиай. хоб об свет дора, ҳуҷҷатош 100%, ягон кор надора, қарорам дора. Фархор дай деҳаи Қизилсу бо савдо мешавад. срочно бо нархи 38 000 сомонӣ фурӯхта мешавад. касоне ки дар комментария менависед ки ягон участка замин бошад бо нархҳои арзон, ина бардор азиз, ҳамин ака равон кардан, метавонед рақамҳои WhatsApp-ша муроҷиат кунед. аз номи канали Авто ТВ иншоалло бо ягон сум арзон ҳам мекунад. хулоса бетони хона рехтагиай мебардоред, ремонт мекунед, зиндагӣ мекунед бачаҳо. рақамҳои дастӣ, рақамҳои WhatsApp муроҷиат кунед.
ماشین نوبتی اوپل استرا اف تازه خشرو سالش 95 رقم‌های تاجیکستان مراجعت کردن. عین حال در دوشنبه قرار داره. با نرخ 35000 سومانی فروخته میشه. تولکا گاز سوزشوریشای کوزیفی اونیورسال برای سودا کردن، تاکسی زدن به نهایت удобный دوستان عزیز. объем мотор 1.6 لیتر коробкаш механика. ماشین در حالت خوب قرار داره. خلاصه کار کرده است، رفته است ماشین میگه. های میکنی میگردی بخوای کم کم نروشکا کارش میکنی تمام. خداوی 100% موتور 100% балоно 90% масла намехӯра. ҳуҷҷати солона надора. аючот снимат кардагиай. чашкавош валӣ надора. срочно фурӯхта мешавад. бисёри баъд арзон намешавад. бардор азиз, марҳамат кинед. мошини навбатӣ Daewoo Lacetti соли 2004 айни ҳол дар ваҳдат қарор дорад. бо нархи 12000 сомонӣ фурӯхта мешавад. сӯзишвош бензини холӣ дар кузифи хечбек, мотор 1.6 литр, коробка автоматика. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. гаштестем айни ҳол ба ҳамин мошин мегам. маълумоти бештар тариқи рақамҳои рӯи экрамда 907 охириш 44 метавонед занг занед. бардор азиз, ҳамин рақамҳода занг занед дӯстон азиз. касоне ки хона, замин, квартира, телефон, велосипед, аппарат, хулоса чизе ки барои фурӯш боша, агар метавонед равон кунед. мо иншоалло рекламаш мекунем. рақамҳо мондагия дар аввали видео бачаҳо. бисёре баъд дар комментария менависен. ҳамун рақамҳода муроҷиат кунед бачаҳо. мо ҳатман шумода ҷавоб метаҳем. вақт меёбем иншоалло кортона боқӣ мерасонем. мошини навбатӣ касоне ки хоҳиши харидорӣ матиза дорен 20000 сомонаша мақсад ёфтем баҳри шумо. соли 2007 дар ваҳдат қарор дорад. гази холияи сӯзишвориш, кузуфи хечбек, краскаи сафед, дарунаш тоза, берунаш тоза. мотораш камрасходи 1.1 литр, коробкаш механика, 126000 километр пробегаш. салонаш тоза кай бачаҳо нигоҳ кунед. мошин нахаду мегардад экономични. сабаби фурӯхтан стройка дорам. пул лозимаст. срочно харидори аниқ боша. муомила дора. иншоалло бо маслиҳати дутарафа савдо мекунем. бо маслиҳати харидору савдогар иншоалло бо гап мезанем. нархҳоро туғрӣ мекунем. барномаш документ мекунем. метемша ина дӯстон акада сундаркорай мефурӯшаш. мошини навбатӣ рости касоне ки хоҳиши харидории Toyota Corolla дорен, нархаш камтарак, ака болотарака 110000 сомонӣ. вақте ки сум боша, қа сумам нестай, мисол қа нархам нестай. лишни мада 1 миллион ай. сӯзишвориш бензини холӣ дар кузифи седан, мотор 1.6, 160000 километр пробег. соли 2012 Toyota Corolla ҳолати хуб. мотор 1.6 механика. мошин вагони Европа наомадагиай. ягон ҷош краска шидагӣ нест. трешна надорад. дар ҳолати беҳтарин, ҳолати хуб. хулоса ягон камдӣ надора. алиш карда намешава. толка сум 110000 сомонӣ. камтар муомила ҳам дора. рақамҳои рӯи экрамда 1.5 намедонам чантай 1145 охираш метавонед занг занед бачаҳо. мошини навбатӣ арзонак боз як дунаига. ваз 2106 састаяни хишруак. солашам кӯҳна нест. 92-93 нест бачаҳо. 2002 мошини асри 21 хулоса. дар ваҳдат қарор дорад. рақамҳоша мондагем. барои муроҷиат кардан метавонед занг занед бачаҳо. мода занг назанед. WhatsApp мода нашоти мошин харидан занг назанед. бардоро фақат барои савдо кардан ягон чизи фурӯшӣ боша, баъд муроҷиат кунед. рости бисёр ба занг мезананд. бо рақамода занг мезананд. 13000 бензини холии кузов хечбек, мотор 1.3, коробка механика, ваз 2106 солҳои 2002. марҳамат. мошин камтара хулоса гаштагиай. пробегаш бениҳоят бисёр қайтиаги пробегша. хай бо касоне ки мехарен ҳамин рақамҳои 900 да муроҷиат мекунед иншоалло.
ماشین نوبتی دوستان عزیز، اوپل استرا اف سالش 1997 در خوجند بوستانی با نرخ 33000 سومانی فروخته میشود. سوزشش بنزین گاز در کوزیفی خچیبک، موتور 1.6 لیتر коробкаш مکانیکا. ماشین حالتش نغز ردنوی از واگن یک دست گشتگی، سالن کاندیشنر، الکتروپاکت، دیسکهاش رامشکا، خلاصه سوزاکای. کسانی که میخرین رقم موندگیم زنگ بزنین، همیقا معلومات برای شما باری تماشابینی عزیز. مرحمت کنیم با همون کسایی که ما را تماشا کردیم برادر عزیز، همون لایکاتون رو بزنین نخی، ما را دستگیری کنیم، ما شما را دستگیری میکنیم، ماشین ارزان قیمت هر روز پیشنهاد میکنیم، به نهایت دستگیری سیزده بچه‌ها. کسی که ما را دست هم لایک همون ایما واتساپ اشتراک باقی در امان خدا نوار باقی نسا همه احترام میکنم. نوارای بعد نرجت کنین. السلام علیکم دوستان عزیز، تا نوارای بعد خدمتتون